ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Мардуми ютуб, мардуми Разатан ва мардуми сарбаланди тоҷик, дӯстон, имрӯз 18 апрел соли 2026 навори ҷолиб кардем бари шумо. 1000 рубл баробар ба 121 сомонӣ аст. Ака дӯстон бинен, хонаҳои имрӯзат аз киҷоам? Душанбе, Кӯлоб, Данғара, ноҳияи Панҷ, аз Ҳисор, Вахш, Ваҳдат. Хулоса аз ҳамин тарафҳо хонаҳо ҳаст бо нарх-навоҳои арзон. касе ки хона дорад, мошин, замин, квартира, молмаҳсулот, техникаҳо, дӯстон метавонед ки дар рақамҳои рӯйнар буда муроҷиат кунед. Дар кор шавад, рафта аз наздик видеонавор мекунем, баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. хулоса лайкҳоро бизанем бардуро мегзарем ба навори. Дӯстони азиз, салом алейкум. Бо шумо ҳастам Хотият Шаронский, майстри ширкати Атомӣ ва имрӯз мехоҳам шуморо дар бораи солнцезащитный стик ай ширкати Атомӣ камтарак нақл кунам. Аввалан дараҷа дар тюбикҳои беҳад хушрӯ ва бо сифат ҷойгирӣ шудагие ки шумо агар ира истифода баред, нигоҳ кунед 50+ офтоб да пӯсти шуморо зебо нигоҳ медорад. Ман ки дер сар кардам истифода бурдана ин мавсимда аллакай савзина будам, сиёҳ шидам. Лекин шумо ҳатман истифода баред, чунки маҳсулотҳои беҳтарин дар ширкати Атомӣ бо нархи дастрасанд. Барои ҳамкорӣ рақамҳои мо нависед ва мо шуморо дастрас мекунем ҳама маҳсулотҳои ширкати Атомиро ва метавонем регистратсия кунем ки худто харидорӣ кунем. мегзарем ба эълони аввал. хонаи фурӯшӣ дӯстон бинен, дар ноҳияи Панҷ, дар Мирзо Янс аст дӯстон. дорои 3 ҳуҷра, 15 сотиқ замин. айни ҳол гуфта истодаан нархша 200 000 сомонӣ, аммо муомилаи хуб аз нӯни канали ман ҳаст бардуро. Бародарҷон бинед, 3 ҳуҷра дорад. ҳолат сасияи идеални. чотка метавонед шумо дар омада зиндагӣ кунед бе ягон мамоният дӯстон. плюс и 15 сотиқи дигар замин. ба шумо чӣ мехӯрад дигар? 200 000 сомонӣ боз муомила дорад. ма бардоро боварӣ дорам ки нами хонара шояд ки да 170, 180, шояд да 160 бута. ака гуфта намеша, муомила кунед. хулосаи гап, рақамҳои 901 12 91 91 танҳо ватсаби апамон кор мекунад. холи ватсапш кор мекунад, ина ба инобат бигирен. прямой агар занг бизанед намебардора, сабаб ки рақамҳо киштаган ози апамон дар шаҳри Русия аст, дар Москва. яъне ҳолати хона дӯстон идеални. ана як тайка калидор дорад, ҳаммом дорад, алоҳхона, ҳезмхона, оғилхона, ҳоҷатхона, ҳамаш ҳаст бардор. боз плюс и агарот ҳам дорад, шумо метавонед ки агарот кори кунед. бучкаи 12 тонна ага барои об аст. дар масъалаи барқ айни ҳол ин тарафудам свето ҳаст бардор. мушкил нест. яъне аз шумо холи даромадан мемонад, зиндагӣ кардана халос. ина марҳамат ремонто дӯстон 100% ягон камудӣ надорад, яъне боз муомила дорад. шояд ки дӯстон бо чизи чорааш бошад, шояд ки не. дар ин масъала мода ҳечи нагуфтан. агар ба чизи чорааш бошад бо хуб аст. дар ноҳияи Панҷ аст, дар Мирзо Янс. масъалаи ҳуҷҷатҳо тамоман мушкил намешавад. ичзам ба инобат бигирен дӯстон. тоза озода шутай метавонед ки шумо даромада зиндагӣ кунед, халос. эълони дуюм мегзарем дӯстон. бале дуруст дӯстон, каме аз мавзӯъ берун баромадем, аммо ин чизам ба мову шумо лозим аст. ба мо духтур ҳатман лозим мешавад. бубинед ака бардор. мо айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем, дар назди беморхонаи Калон. 6 ай вокзал, таксиёи седа. омадем бардор, фаромадем ҳамҷа. дар ин ҷо дӯстон стоматология аст барои дандон. агар шумо бихоҳем брекет бизанед, дандонҳоро мехоҳем ки шумо рост кунед дӯстон, аз кадом намуди дарди дандон шумо вақте ки азият мекашед, и бениҳоят асабрас мешавад бардоро, метавонед ки шумо ҳам якада ҳатман муроҷиат кунед. дар назди беморхонаи наркология аст дӯстон. ина марҳамат условияро рахтоназӣ мебинед дӯстон. хуб, дарунам нишон додагем, ба ҳазу бошед. касе ки дандонша агар кадом намуд дарди дандони оддӣ, милки дандон, хунук задани дандонҳо, аз кадом намуди бардору дарди дандон, хулосаи гап шумо азият мекашед, биёед ҳами шаҳри Кӯлоб. ибҷа бародармон тӯли 4 сол аст ки стажикорӣ дорад. дар кори худаш 100% ҷавоб мегӯяд. доктори стоматолог дӯстон,
абдуллозода заробиддин. рақамоша мондагиам ина марҳамат метавонед ки шумо занг бизанед. даруна биёни ҳолата бинед дӯстон, бениҳоят тоза аст инҷа. ба қонуну қоида ба талаботи худаш ҷавобгӯ аст. яъне тӯли чанд сол ака кор киса хилад? 4 сал. дидем бардору тури 4 сола ки ҳаминҷа кор ва фаъолият мекунанд. дар корҳои хичон яъне ки дар качестваш 100% талабот дошта, ҳатто ки ҷавобгӯ ҳаст бардору. ина марҳамат асабрас аст, медон дарди дандон, бихоҳем ки сафед кунен, бихоҳем ки сангоша баровонен ёки пломба мондан, хулосаи гап тамоми коре ки барои дандон ҳаст мекунанд. тамоми корҳо. лайкора бизанем бардору. мегзарем ба алёни дуюмон. мегзарем ба алёни сеюмон. хак каси духтур дар нужратса дошта боша, агар метавонед ки бирен барои дандонатон. элони сеюм дӯстон гуфтем хонаҳо аз душанбе низ ҳаст. дар райони Синоай, дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дорои 2 ҳуҷра ва 1 сотиқ замин. 1 сотиқ замин дорад, 2 комната. ҳамом ҳаста, ҳоҷатхонам ҳаст. дар ин масъала мушкил нест. каме боз замин дорад, фарзандакои шумо мебарояд як автовида ёки дар вақти барф барфбозӣ мекунанд. 390 000 сомонӣ айни ҳол нарх боз муомила дорад ҳатман. ина фаромӯш накунед. рақамҳои 118 93 61 61. акамон WhatsApp дорад, дар WhatsAppш метавонед ки шумо муроҷиат кунед. назди мактаби рақами 98 ай. маҳаллашона маҳаллаи Табачка меган. дар маҳаллаи Табачка. элони 4 мегзарем дӯстон. илоҷ боша ҳамон лайкора бизанед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. бозихонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар 9 километр аниқтараш. дорои 3 ҳуҷра плюс ибо 4 сотиқи дигар замин дорад. 3 комнатаага 4 сотиқ замин, 425 000 сомонӣ. ина марҳамат касе ки харидор бошен, як маротиба дигар рафта аз наздик метавонед ки шумо хона рафта бинед аз наздик. хулоса рақамҳои 870 20 10 60. WhatsApp яка дасти яка раванд муроҷиат кунед. об свет дора бардоро. ҳуҷҷатош ҳама 100% тайёрай. шояд ки ба чизи чораш савдо кунанд. ҳай боз муомила кунед дӯстон. хона нав аст, идеални. боқӣ маълумота аз худи яка хоҳишмандам пурсон шавед. элони 5 мегзарем дӯстон. бози хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат аст. дар ҷамоати деҳоти Истиқлол. дар Ваҳдат. дорои 3 ҳуҷра 10 сотиқи дигар замин. нархам бошад бад нест. ҳолати хона хуб. 285 000 сомонӣ хона дар Ваҳдат. ина марҳамат хонаи заминӣ. гирду атроф бинед ки маҳкам кардагӣ. кушодай. метавонед агародкорӣ кунед, як чораҳои калони шохдор ёки хурди шохдор. хулоса аз худи шумо дӯстон вобастагӣ дорад. меҳнат кунед, агар ҳамаш мешавад. рақамҳои 901 10 38 05. WhatsApp яка. нарх 285 000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳо ҳастанд. тайёрак медарони зиндагӣ мекунед, халос. ҳамоми дарунӣ дорад, ҳоҷатхонаи берунӣ. элони 6 мегзарем. бозихонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Вахш. дар Кирфи сеюм меган. агар ки шумо донед, дар Кирф се. дорои 4 ҳуҷра айни ҳол дар ҳисоби коробка. 4 ҳуҷра дӯстон ва 6 сотиқи дигар замин, гирду атроф маҳкам кардагӣ. рақамҳои 002 боз 02 80 60. WhatsApp дорад ва ҳамдастӣ. нархи хона айни ҳол 300 000 сомонӣ, 4 ҳуҷраага ва 6 сотиқа дӯстон. касе ки аз кадом нуқтаи ҷумҳурӣ бардоро агар хона дошта бошем барои савдо кардан, дар аввалин навор рақамҳои мо ҳаст, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. ина марҳамат касе ки аз Вахш хонахар бошад, нарх маълум, рақамҳоро гуфта гузаштем, ҳуҷраҳо маълум дӯстон, сотиқшам ҳаст дар Кирф се. элони 7 мегзарем. бози хонаи фурӯшӣ дӯстон дар Вахш аст. дар совхози Кирфи Ягин, дар кӯчаи Навоӣ меган. 4 ҳуҷра дорад, плюс и 8 сотиқи дигар замин. ана ҳолат дӯстон. ремонти хона бад нест, идеални. гӯшотон тинҷ бардоро 4 хонаи кушода мерен зиндагӣ мекунед, касе ки агар харидор бошад. дорои ошхона, аловхона, оғилхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дӯстон ҳамаш ҳаст. тайёр чӯтка кай зиндагӣ кардан аз шумо мемонад ва халос. дар совхози Кирфи 1, дар кӯчаи Навоӣ.
420,000 сомонӣ нарх. Рақамҳои 906 29 81 18 танҳо дастиш кор мекунад. Ина фаромӯш накунед дӯстон. танҳо рақамҳои дастӣ дорад дар ин рақамҳо хулоса. бардорои бахш будан марҳамат. эълони 8 мегзарем. бозихонаи фурӯши дӯстон, анаки шумо хишша бинем, ба хишти пухта аст. хубии хишти пухта дӯстон, амияе ки дар тобистон хонатон салқин мешавад, дар зимистон гарм. хеле хосият дорад хишти пухта. дар ҳисор дар деҳаи боғистон 2 ҳуҷра плюси 4 сотиқи дигар замин дорад. 295,000 сомонӣ нарх. дар тирезаҳо часпондагия дӯстон яш катурш мекунед, камтар дига хонара косметика мекунед, халос. рақамҳои 900 01 32 82 WhatsApp яке ва ҳамдастӣ марамат муроҷиат кунед. дар масъалаи об, барқ мушкил нест. ҳамоми дарунӣ дорад дӯстон. ҳоҷатхонаи берунӣ низ дорад. ки удобняй. ҳуҷҷатҳо омода, мушкил нест. хонаҳо 4.5 ба 360. дигари эълон. эълони ин ҳам агар хато накунам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, дар ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Шаҳбур меган, назди Шоҳроҳда, дар назди Шоҳроҳ. дорои 3 ҳуҷра 7 сотиқи дигар замине бардоро. Анака бинехтон ҳолата идеала беҳад хуб. медорои зиндагӣ мекунем бардоро. Ягон мушкил нест. ира бисёри бад яъне ки таъриф кардани мо шарт нест. 420,000 сомонӣ анами хонара гуфта истодан. ҳавличаш ҷои дар кори сержка кардагӣ. усинаш метавонед ки агар откро кунед дар на ҳолата бинехтон бо чашми сар. ҳуҷҷатҳо ҳаст. дарозача зайгӣ, мошинчара мегзарем бардорҷон. датай дароза мегзорен. зиндагӣ мекунед. рақамҳои 904 79 32 32 акамон WhatsApp дорад. дар ҷамоати Исмат Шариф аст, дар ноҳияи Данғара. мегзарем ба эълони даҳмон. жалка набоша лайкёра бизем бардоро. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар ҷамоати Даҳана. Даҳанара ки дида бошед бачаҳо. бардори Кӯлоби буда, ина марҳамат. хонаи арзон барои шумора. 3 ҳуҷра дорад. плюси 8 сотиқи дигар замин дорад. хонаҳо ба лой кардагиян. андовакаге. 3 комната 8 сотиқ 235,000 сомонӣ. нархи худаш ман фикр мекунам ки арзанда аст. агар ягон каму диден дӯстон, рафта аз наздик бинен, ана бо арзон кунен нархша. рақамҳои 987 50 41 42 акамон WhatsApp дорад. ина марҳамат, дар WhatsApp-аш муроҷиат кунед. ов ҳасаи тарафда мушкил нест. ба хотири пешрафти канали мо дӯстон, лайкои бисёр бизанед, ҳатман обуна шед. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. боша агар хона, мошини, замин, квартираҳо дар рақамҳои рӯи навар буда метавонед ки муроҷиат кунед. канали мо бардоро фақат ами барои хариду фурӯши хона аст, халос. дига ягон гапи лишнӣ намезанем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. наворо тамошо кардем, лайк манем, майни миннатдор. то наворҳои оянда, худои ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо. комментария кунед, аз шумо аз куҷо хона дар кор аст, илоҷ карда пешниҳод мекунем. сарбаланду хона обод бошед дӯстон.